Ин ҳайвоно дар киҷо бошанд? Оси беёра даракшонам меомад. Оҳ, ина паи пояташ. Пош чуп чур буда паатаи. Садло на барон ки капа дуд касам. Ҳарчи наски харгӯша пушидум фреб шудам. Ча потисар? Наскиро биёр. Во, ин чӣ буд? О, боғбон омад ку. Меба. Даҳана боз паат. Қапидим. Туиам гарини. Э бача, чӣ гапай? Биям сабзиро бихӯрем вақт ябита. Ба чақчақ мекунем. Чӣ гап? Чӣ ши? Намефаҳмам мара. Мехӯрӣ? Ана ака гӯш кун. Абу худаш гунаҳгор буд. Баъд ман сабзӣ намед. Нафаҳмида чӣ одама дадааш кам намедӯзӣ? Ҷавоб мегӯ. Чӣ мегӯй гурмакиса? Ман нафаҳмидам. Кия ба таҷриб киса? Гапзаниш ки? Чӣ сариро вайрон кардӣ? Нафаҳмидам. Гирифти овардӣ ҷавоб буд. Мана нум шаб, ман нафаҳмидам. Ман намедонам. Ба сарам ҷағас накард? Ман ҷаррас ҳаме бурдум. Кия мекунӣ? Аш нафаҳмидам. Адар. Бела прическа вайрон кардӣ. Тату чад мекунӣ барои кор кардӣ. Ман ягон ча намедонам. Ҳаме гу писаре дора ҳайвони чӣ? Худат маро пайдо кардӣ. Эй дафша хайр. Ин экзела кай ҷавоб бигӯ худат. Мепаронад аз итам. Мардию парон ку. Бела пачу хия намефаҳмида ку шумо мурғак рафт. А ҳайвон чӣ намегӯӣ тари гапу чапай. Эй он мара бизана. Ай била хуе кадом неки фук май боло рафт ку. Аф шери шумо одамгарӣ надошта. Нулш чапаш лепата натирш намерасад дига. Бас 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 бас. Эй, қатъан одами вадаги худ дига ҳаллиш кард. Еш хуе та жога май. Мурди ма ҷавоб намедиҳад. Як хеле мезанад дар баъди чӣ бояд? Худ хта паронди ма вообще виноват нестам. Готей кадеми унешо.